мағозаи молҳои техникии беҳтарин иқдоми ҷадид эълон мекунад. аз санаи 25 декабр то 31 январи соли 2022 шумо метавонед яхдон, кондитсионер, телевизор, мошинаи ҷомашӯӣ, телефони мобилӣ, чангкашак, дарзмол, тафдон ҳама намуди техникаро барои рӯзғоратон бо тахфифи калон дастрас намоед. фурсатро аз даст надиҳед. дар соли нав барои наздикон тӯҳфаи ҷолиб тақдим намоед. мағозаи беҳтарин дар паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик ҷойгир аст. маълумоти бештар бо телефонҳои 92 779 96 ва 92 730 77 70. салом арз мекунем тамошобинони иззатманд. ин лаҳзаҳо шумо имкон доред тавассути барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ, оиди ҷиноятҳои ошкоршуда ва дигар самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ огоҳӣ пайдо намоед. бо шумо ҳастам Морухсор Таваллузода. мақомоти милитсия дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон аз ошкорёбии як ҷинояти махсусан вазнин куштор хабар медиҳад. дар заминаи баҳси ночиз миёни мизоҷ ва ронандаи таксӣ муноқиша бархоста. дар натиҷа яке аз дасти дигар бо як зарби корт ба ҳалокат расидааст. шарҳи ин ҷинояти даҳшатбор дар гузариши полковники милитсия Офоқи Қодириён. ҷинояти одамкушӣ аз зумраи амалҳои зишту номатлуб ва зидди инсонӣ эътироф гардида, содиркунандаи он бо даст задан ба чунин кирдори ғайриқонунӣ ба ҷомеа хавфнок на ин ки шаъну шарафи худу пайвандонашро паст мезанад, балки ба солимии хонаводаҳо хатар эҷод менамояд. чунин як кирдори ҷиноятӣ дар ҳудуди шаҳри Бохтар рух дод ки шахси номаълум бо истифода аз олоти бурранда ронандаи таксӣ ҷавони 28-солаи сокини шаҳри Бохтарро ба ҳалокат расонида аз ҷои ҳодиса фирор кардааст. дар натиҷаи баргузории чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсияи Хатлон бо гузашти як шабона рӯз гумонбари ҷинояти вазнин дастгир карда шуд ки ин нафар Расулов Рустам санаи таваллудаш 15 феврали соли 1989 зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Кушониён ҷамоати Бӯстонқалъа мебошад ки шаби 31 январи соли ҷорӣ дар ҳолати мастӣ дар дохили автомашини Toyota Corolla рақами қайди давлатиаш 1994 TT03 мутааллиқ ба ширкати Чакан такси 4545 ки таҳти идораи Шодиев Саёдҷон соли таваллудаш 1996 сокини шаҳри Бохтар қарор дошт, байнашон муноқишаи лафзӣ сар мезанад ва Расулов Рустам дар ин асно бо корди дар дасташ буда Шодиев Саёдҷонро ба мавқеи гарданаш зада захмӣ намуда аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад ки дар натиҷа Шодиев аз ҷароҳатҳои бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. айни ҳол боздоштшуда Расулов Рустам дар ҳабси пешакӣ қарор дошта ва нисбаташ аз ҷониби прокуратураи вилояти Хатлон тибқи талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. кормандони батальони хизмати дидбонию пайраҳатдории милисияи шаҳри Душанбе дар баробари сафарбар гардидан ба таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ҳамзамон дар ошкор ва дастгир намудани ҷинояткорони саҳми назаррас доранд. зимни хизматбарии кормандони ин ниҳод як ҳолати ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаи нақлиётро ошкор ва гумонбарро дастгир намуданд. шарҳи ин ҷиноят дар гузориши навбатӣ. кормандони батальони хизмати дидбонию пайраҳатдории раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ба таври шабонарӯзӣ дар се баст бо мақсади ошкор ва пешгирӣ намудани амалу кирдорҳои номатлуб дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба хизмати пайраҳатдорӣ сафарбар гардиданд. милитсионерони ин ниҳод ҳангоми пешбурди фаъолияти хизматӣ дар баробари гузаронидани корҳои профилактикӣ ҳамзамон аз содиршавии ҷиноятҳои гуногун пешгирӣ намуда афроди ҷиноятпешаро боздошт мекунанд. аз ҷумла шаби 5 январи соли ҷорӣ ҳангоми пешбурди фаъолияти хизматӣ аз ҷониби милитсионерони батальон ҷинояти ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани воситаи нақлиёт ошкор карда шуд. ҳамчун гумонбар шаҳрвандон Саидов Насим Сулаймонович соли таваллудаш 1995 сокини ноҳияи Рудакӣ
ятимов соҳибназар абдулҳақович соли таваллудаш 1995 сокини шаҳри ваҳдат ва назруллозода қодир рустам соли таваллудаш 1981 истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ дастгир карда шуданд. зимни санҷиш муайян гардид ки номбурдагон дар ҳолати мастӣ қарор дошта дар нуқтаи шустушӯи воситаҳои нақлиёт воқеъ дар кӯчаи ҷавонони ноҳияи шоҳмансур фаъолият мекарданд. гумбаршаванда Саидов Насим воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенц ки ба шаҳрванд Саидов Расул тааллуқ дорад ва барои шустушӯ оварда буд, бе иҷозати соҳибмулк ба ҳаракат дароварда дар ҳолати мастӣ дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе бо рафиқонаш сайру гашт намуданд. بعد ساعت اینا اومدیم به مرکز کیخوشی رفتیم کیف و صفون نوشیدیم اومدیم برداشته اومده کلیتی مرسدس رو گرفته سر و گشت میکردیم که در گردش سیر رو دستگیر کردن. воқеан сари вақт аз ҷониби кормандони милитсия ошкор гардидани ин ҳолат боиси пешгирии сар задани ҳодисаҳои нохушии нақлиётӣ гардид. ма изҳори миннатдорӣ мекунем аз марҳумоти ҳифзи ҳуқуқ кормандои милитсия ки сари вақт пешгирӣ кардан ҳамин ҳолатҳои ногуворӣ ки рух метавад сабаб мешавад дар ҳамин ҷомеа зарар мерасонад барои шаҳрванди оддӣ бисёр ташаккур мекунам. ҳазор раҳмат. амалҳои хурофотпарастона ба мисли сейру ҷоду ва фолбинӣ ки содиркунандагони он шаҳрвандони бесаводу гумроҳ бештар занонро ба доми фиреб мекашанд, кирдори зиддиқонунӣ ба ҳисоб рафта дар ин самт ҷавобгарии маъмурӣ ва ҳатто ҷиноятӣ пешбинӣ гардидааст. вале то ҳанӯз дар ҷомеа чунин мардумфиребон сейргарӣ ва фолбиниро пешаи даромаднок барои худ интихоб намуда мехоҳанд аз ин ҳисоб зиндагии хешро пеш баранд. Файзуллоев Раҳматулло соли таваллудаш 1950 сокини шаҳри Кулоб аз ҷониби кормандони милитсия боздошт гардид ки номбурда ба боварии шаҳрвандон даромада шахсони зиёдеро ба доми фиреб кашидааст. ин нафари рӯзгордида ба сейру ҷоду ва фолбинӣ машғул шуда бар ивази амалҳои мардумфиребонааш аз мизоҷон маблағҳои пулӣ талаб карда ба даст овардааст. вобаста ба ҳолати ҷой дошта нисбати номбурда дар асоси моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шудааст. дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт дағалтарин қоидавайронкунии ҳаракат дар роҳ ба ҳисоб меравад. мутаассифона бо вуҷуди андешидани чораҳои сахт барои чунин қонуншиканӣ боз ҳастанд нафароне ки дар ҳолати сархушӣ сари чандбарак нишаста воситаи нақлиётро идора мекунанд. сокини 42-солаи ноҳияи шаҳри Туз ки дар ҳолати мастӣ воситаи нақлиётро идора мекард дар натиҷа ба садама дучор шуда бар асари ин ҳодиса писари 16-солаш бинобар бардоштани ҷароҳати вазни ҷисмонӣ ба ҳалокат расид. шарҳи ин садама дар гузориши навбатӣ. дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт паёмади фоҷиабор дошта, на дар ҳама ҳолат ронандаи сархуш солим ба манзил мерасад. аз як ҷониб дар ҳолати мастӣ идора намудани автомашина ин таҳдид ба ҳаёти худ бошад, аз ҷониби дигар ба ҳаёту саломатии дигар иштирокчиёни ҳаракати роҳ хатари ҷиддӣ таҳдид мекунад. бо ин мақсад қонунгузории кишвар нисбати ин намуд қоидавайронкунандагон ҷазои сазоворо пешбинӣ намудааст. новобаста аз ин ҳанӯз ҳам ҳастанд нафароне ки дар ҳолати мастӣ автомашинаро идора намуда ба оқибатҳои вазнини фоҷиабор рӯбарӯ мешаванд. чунончи шаҳрванд Холматов Шуҳрат Эргашович санаи таваллудаш 23 феврали 1982 сол истиқоматкунандаи ноҳияи шаҳри Туз деҳаи Айвоҷ ба замми оне ки шаҳодатномаи ронандагӣ надорад автомашинаи падараш тамғаи Opel Astra рақами давлатиаш 9615 AN 03-ро дар ҳолати мастӣ идора намуда дар ҳудуди деҳаи Айвоҷ аз уҳдаи идораи автомашина намебарояд ва онро чаппа мекунад. дар натиҷа писари 16-солааш хонандаи синфи нуҳум бар асари ҷароҳатҳои вазнӣ бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. айни ҳол ронандаи сархуш Холматов Шуҳрат дар ҳабси пешакӣ қарор дошта ва нисбаташ тибқи талаботи моддаи 212 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. кормандони шӯъбаи бозрасии давлати автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон зимни доир намудани рейди навбатӣ боз чанд қонуншикании баъзе аз ронандагонро ошкор намуданд.
در این چاره‌بینی مقصدناک رانندگانی که واسطه نقلیات را به اجازه‌نامه سیاه‌شیشه و به حجت رانندگی اداره می‌کردند بازداشت گردیدند. شرح این و دیگر حقوق ویرانکنی رانندگان در گزارش نوبتی. رعایت قاعده‌های حرکتی راه که جزئی مهمی فرهنگ و مدنیت شهرداری دانسته می شود، اگر از یک جانب از بالا بردن معرفتی حقوقی راننده و گواهی دهد، از جانب دیگر در پیشگیری صدمه‌ناکی و به این وسیله تامین بی‌خطری پیاده‌گردان و دیگر اشتراکچیان حرکتی راه مساعدت می‌نماید. با مقصد پیشگیری از صادرشوی صدمه‌های راه و نقلیاتی، آشکار و پیشگیری قاعده و رکنی‌های دغل حرکت در راه، تنظیم حمل و نقل مسافران، پیشگیری تنبشوی سنی واسطه‌های نقلیات و دیگر قاعده و رکنی‌ها از جانب ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان نقشه چاره‌بینی‌های مخصوص پروفیلاکتیکی تهیه و راه‌اندازی کرده شدند که طبق آن همه روز از جانب کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی، ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان و دیگر جزو تام‌های میلیسه ختلان رید و عملیات‌ها و چاره‌بینی‌های مقصدناک گذرانیده می شود. از جمله در دایره چنین یک چاره‌بینی مقصدناک از جانب ناظرانی را در مرکز ولایت 44 دلیل ویران نمودن طلبات قاعده‌های حرکتی را از جانب رانندگان آشکار کرده شد که دغل‌ترین آنها 8 حالت غیرقانونی و به اجازه‌نامه سیاه‌شیشه اداره نمودن واسطه‌های نقلیات و 3 دلیل آن را به حجت رانندگی اداره نمودن واسطه نقلیات تشکیل نموده است. قربانشاه راننده автомашини тамғаи карандо рақами қайди давлатияш 0038 dd03 با رقم‌های قلبکی 1000 KS 03 و سیاه‌شیشه غیر قانونی. همچنین فیض‌علیف دولتعلی راننده автомашини тамғаи تویوتا کیمری رقمی قیدی دولتیش 8889 با سیاه‌شیشه غیر قانونی. روزیه و زلفیه راننده автомашини тамғаи مرسدس بنز علامت قیدی دولتیش 005 DV03 با سیاه‌شیشه غیر قانونی. شوالیه و سیمونا راننده автомашини тамғаи لکسوس رقم قیدی دولتیش 0009 SS 01 با سیاه‌شیشه غیر قانونی. اشور و نیلوفر راننده автомашини тамғаи تویوتا کیمری علامت قیدی دولتیش 1991 AF 01 با سیاه‌شیشه غیر قانونی. زایرف رمضان راننده автомашини тамғаи لکسوس رقم قید دولتیش 2001 Sخ 01 با سیاه‌شیشه غیر قانونی. اسماعیلوف محمدی سو راننده автомашини тамғаи تویوتا کارولا علامت قید دولتیش 1091 NM 01 با سیاه‌شیشه غیر قانونی. بگیجانوف جمشید راننده автомашини тамғаи مرسدس بنز رقم قید دولتیش 9913 AS 03 با سیاه‌شیشه غیر قانونی. عادل فیروز راننده автомашини тамғаи BMW X6 علامت قید دولتیش 2300 MM 01 به حجت رانندگی. حکیموف ناصر راننده автомашини тамғаи BMW علامت قید دولتیش 002 SS 10 به حجت رانندگی. رجبوف لطفالله راننده автомашини тамғаи پرادو علامت ترانزیتیش به 3466 و 08 به حجت رانندگی. در رابطه به هر یک حالت آشکار گردیده نسبت رانندگان واسطه های نقلیات طبق ماده های داخلدار کودکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان پروتکل های حقوق ویرانکنی ماموری ترتیب داده شده. автомашина های آنها به میدانچه جریمه‌ای شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلان وارد کرده شد. در این قسمت برنامه همکارانمان عاید پیشگیری از حادثه‌های سوختار در مؤسسه‌های تندرستی شهر حصار و ناحیه شهر نو گزارش تهیه نمودند. متوجه باشید. بهر پیشگیری حادثه‌های سوختار در فصل سرما از طرف کارمندان سرایست خدمات دولتی آتش‌نشانی و قسم جزو تام‌های آن در تمام مؤسسه‌های تندرستی شهر و ناحیه‌های کشور کارهای سنجشی و پروفیلاکتیکی عاید رعایت قاعده‌های بی‌خطری از سوختار تامین و در حالت کارشایمی نگاه داشتن تجهیزات و آلات‌های اولین درجه آتش‌نشانی و صرفه و سرشته‌کارانه استفاده نمودن قوای برق تشکیل و گذرانده شده ایستادند. چنین کارهای سنجشی و پروفیلاکتیکی در مؤسسه دولتی بیمارخانه مرکزی شهر حصار دایر کرده شد. در اساس دستور سپارشی رهبرت وزارت کارهای داخلی، کارهای آموزشی، فهماندهی و تشویقات و ترغیباتی با اشتراک کارمندان سرایست و مسئولین مؤسسه مذکور گذرانده شد. مؤسسه مذکور با سیستم اتوماتیکی آتش‌نشانی از سوختار واقف کننده، گوشه و علامت‌های بی‌خطری از سوختار، نقشه تحلیه آدمان هنگام سر زدن سوختار و حادثه‌های ناخوش، همزمان تجهیزات و آلات‌های اولین درجه سوختار نشانی تامین شده است. در رفت گذراندن کارهای سنجشی و پروفیلاکتیکی با هیئت کارگران مؤسسه مذکور
мазкур дастуру суҳбатҳои дахлдор оиди риоя намудани қоидаҳои назорати давлатӣ бехатарӣ аз сӯхтор, истифода бурдани таҷҳизоту олатҳои аввалин дараҷаи зидди сӯхторӣ, амал кардан ҳангоми рух додани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор ва сарфакорона истифода намудани нерӯи барқ дастуру суҳбатҳои муфид дода шуд. ҳамзамон чунин корҳои тарғиботӣ аз ҷониби кормандони сараёсат дар муассисаи давлатии беморхонаи марказии ноҳияи Шаҳринав анҷом дода шуд. дар рафти вохӯрӣ бо роҳбарият ва масъулини бахшҳои тандурустӣ дар ноҳия ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор ва дар ҳолати сарзадани сӯхтор чӣ тадбирҳо андешидан суҳбатҳо доир гардид. дар рафти гузарондани корҳои санҷишии профилактикӣ бо роҳбарон ва шахсони масъули муассисаҳои тандурустӣ таъкид карда шуд, ки бо озод нигоҳ доштани роҳҳои ҳаракати нақлиёт, дар ҳолати озод нигоҳ доштани роҳҳои таҳлиявӣ, таъминоти пурраи воситаҳои аввалиндараҷаи оташнишонӣ, дар ҳолати коршоямӣ нигоҳ доштани воситаҳои автоматикӣ аз сӯхтор воқифкунанда ва дигар масъалаҳои муҳими зидди сӯхторӣ диққати ҷиддӣ зоҳир намоянд. маврид ба зикр аст, ки пешгирии сӯхтор аз хомӯш намудани он осонтар буда, риояи ҳатмии қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор ин кафолати бехатарии ҳаёту саломатӣ ва эмин нигоҳ доштани молу мулк аз сӯхтор ба ҳисоб меравад. ин гуна корҳои санҷишию профилактикӣ аз ҷониби кормандони сараёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар идома дорад. пойтахти тоҷикистон шаҳри душанбе оинаи таъриху зиндагии миллати тоҷик ва давлати тоҷикон буда, масъалаҳои хизматрасонии нақлиётӣ ва тозаи озода нигоҳ доштани ҳар гӯшаи он яке аз муҳимтарин масъалаҳои давлатдорӣ ба ҳисоб рафта, ҳамеша зери таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад. зимни баргузории рейди муштарак аз ҷониби кормандони сароёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе ва шӯъбаи раёсати экологӣ ва сайёҳӣ Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе аён гардид, ки қисми зиёди ронандагони боркаш ба кашондани борҳои пошхӯранда бе пардаҳои ҳимоявӣ ва салачархҳои лоёлуд машғул мебошанд. ҳамзамон дар ҷараёни наворбардорӣ мушоҳида гардид, ки зимни ҳаракат дар роҳҳои пойтахт ронандагон бо вазни аз меъёр зиёд ба боркашонӣ машғул мешаванд, ки ин албатта ба вайрон шудани роҳҳои автомобилгард оварда мерасонад. ҳамзамон дар ин рӯз аз ҷониби масъулин тариқи дастгоҳи махсуси соҳавӣ меъёри зиёди заҳрнокии воситаҳои нақлиёт санҷида шуд. лозим ба таъкид аст, ки барои нақлиёти дизелӣ меъёр 17% буда, барои нақлиёти бо газу бензин ҳаракаткунанда меъёр 3%-ро ташкил медиҳад. зимни баргузории чунин тадбир нисбат ба ронандагони воситаҳои нақлиёти боркашон, ки қоидаҳои боркашониро риоя накарда ҳангоми фаъолияти корӣ ба ифлос намудани муҳити зист роҳ доданд, тибқи моддаи 230 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, барои баррасӣ ба мақомоти дахлдор ирсол гардиданд. роҳбарияти сароёсати ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Душанбе ва шӯъбаи раёсати экологӣ ва сайёҳии Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе минбаъд низ чунин рейдҳои муштаракро доир намуда, ҳамзамон дар ин замина аз сокинони касбу кори гуногун ва ҷамъиятҳои боркашонӣ новобаста аз шакли моликияташон ва ронандагон даъват менамояд, ки ҳангоми амалӣ намудани интиқоли бору масъулияти сохтмонӣ ҳамаҷониба талабҳои меъёрҳои қоидаҳои боркашониро риоя намоянд. ин буд муҳтавои барномаи имрӯза. ҳарчи нишон додему гуфтем, танҳо ба хотири баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, тарғиби риояи қонун ва пешгирӣ аз кирдорҳои ҷиноятӣ буд. ба шумо таъсиятӣ ва хотири ҷамъро таманно дорем. То дидори навбатӣ, хайр. мағозаи молҳои техникии беҳтарин иқдоми ҷадид эълон мекунад. аз санаи 25 декабр то 31 январи соли 2022 шумо метавонед яхдон, кондитсионер, телевизор, мошинаи ҷомашӯӣ, телефони мобилӣ, чангкашак, дарзмол, тафдон ҳама намуди техникаро барои рӯзғоратон бо тахфифи калон дастрас намоед. фурсатро аз даст надиҳед. дар соли нав барои наздикон тӯҳфаи ҷолиб тақдим намоед. мағозаи беҳтарин дар паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик ҷойгир аст. маълумоти бештар бо телефонҳои 92 779 96 ва 92 730 77 70.